Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Дӯстони азиз, бисёр пурсида будед ки чӣ хел шолук мондагӣ ҳаст барои распродажа навор кунед ва боз ҳама навор чунин пешниҳоди шумо мегардонам. Марҳамат тамошо кунед. Инами шолукҳо ҳозир распродажаанд, шолукҳои Дубай. И 170 сомона. Ино ҳамаш шолукҳои қиматӣ буданд. Тоза бори Дубайай. Ҳозир боша распродажаи то охири наворро тамошо кунед. Ина и бо дигар рангаш 170 сомонӣ, 350 сом будан, ҳозир 170 сом шиданд. Доставка дорем духтарако, нависен киҷое хоҳем. Беғарз аз тарафи Россия дига доставка дорем. Ина миям ятамондай, иям 170 сомонай. Дидед? Ази бисёр буд гирифтан. Ҳама намудаш буд гирифтан, кам мондагиай. Ана ин намудош аллакай сангош дига хелай, мисол дига хел нусха задагиай, 200 сомониян духтаро. Ина марҳамат, ишам ҳам хелияй 200 сомонайс аз рӯи сангаш. Мо аз ино дига нусхаи санг доштем 170 буд. Ҳозир боша сангша дига хел задагиянд, хамидони диден 170 ай ино. 200 ай. Ҳозир бо машмода нишон метим. Ишам 200 ай. Ина 200 сомон, ана ина мурчам. Ана ина мудам хушрувай 200 сомон ай. Бине гулаш аҷоибак. Нозук какай материалшам гап нест, материали фасонаки хушрувакай. Ям 200 сомонай. Анаи дигар ранг шай. Ами 200 сомонара диден, вай розвиш буд. Иш дигар ранг. Ям ҳами хедихтаро, ино ҳамаш 350 будан. Ҳозир 200 сомон, 170 сомон ҳам распродажа штагиай. Ишам 200 сомон шая. 200 сомон. Бебинед чиқа сангушон хушрувай хамилён ҳамаш. Блеск метиям. Мана ишам ҳамхе. Ина инаш боша шифон помбахчай. Шифон шолкшай. Диден? Яктай ай? Шифон помбайшай шолкшай иш 200 сомон. Беч хол меша пушида. Марҳамат. Дидеч ва хушракае. Ана 1 грамм 200 сомон шидагиай. Ям қимат буд. ҳозир арзон кардагӣ. Марҳамат духтарако метавонед ки дер накарда дархост кунед. Инаям 200 сомон. Мана ишам 200 сомон. Анаи бошад духтаракои азиз 170 сомон ай. Диден? Нерам 170. Ана ина мучам якта мондагиай 170 сомон. Озир бо якта хушруви дига шастай ва ям нишон метием. Марҳамат тамошо кунед. Метавонед духтарако? Нерам 170 сомон. Мана 170 сомон дырангай. Диден? Санги хамилён задагиай. 100 сомон ҳай. Ана ин дарё дошта бошед хушру харида буден. 350 сом буд. Ҳозир боша распродажада 200 сомон штагиай. Хулас дер накунед духтаракои азиз. Бо ҳамин навори имрӯзаи шолка ҷамъбаст мекунем. Ҳаминоша гирен бо иншаллоҳ ки дар оянда боз ҳам навор мешавад.